ҳифзи пиряхҳо омили амалкунандаи наҷот додани баҳри Арал. таҳти чунин унвон дар осорхонаи миллии Тоҷикистон намоишгоҳи байналмилалии рассомони Осиёи Марказӣ баргузор гардид. Сараввал вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки воқеан пиряхҳо яке аз манбаъҳои асосии обӣ дар тамоми кишварҳо ба шумор меравад. Барои дар сатҳи байналмилалӣ ошно сохтани ин гуна мафҳумҳо саҳми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон басо назаррас аст. боиси ифтихор ва қаноатмандист, ки соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ шудааст, қабул ва эълон гардид. Аз ин лиҳоз дар доираи ин мавзӯъ рассомони давлатҳои Осиёи Марказӣ офаридаҳои худро дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ба намоиш гузоштанд, ки иштирокдорон аз онҳо дидан намуданд. Дар намоишгоҳ асарҳои дар ин мавзӯъ офаридашудаи мусаввирони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон ва Қирғизистон дар толорҳои алоҳида ҷойгир гардида, ҳар кадоме бо мазмун моҳияти хоса офарида шудаанд. Я первый раз в Таджикистане. Мне очень понравилась здешняя природа, и мне очень понравился здешний население, народ. Очень добрый, отзывчивый. И я познакомился в вашем музее, мне очень понравилась ваша живопись, действительно, и прикладное искусство. Здесь очень разный по тематике и по стиле работы. Мне очень это интересно стало. Мы хотели бы сюда приезжать на этюды, рисовать и на выставки. Ваши художники приезжают на Туркменистан на выставки, и мы, туркменские художники, приезжать сюда, в Таджикистан. зимни баргузории чорабинӣ ба рассомон иштирокчиёни намоишгоҳ аз ҷониби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии рассомони Осиёи Марказӣ дар мавзӯи ҳифзи пиряхҳо омили амалкунандаи наҷот додани баҳри Арал дар доираи вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ сертификатҳо тақдим карда шуданд.